салому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Шараф Медиа. имрӯз мо тасмим гирифтем ки дар бораи яке аз қаҳрамонҳои филми Шавкати Мурғпарвар Башак Парлак яъне Эсин ба шумо маълумот диҳем. барои пешрафти кори мо шумо дар комментария фикру ақидаи худро нависед ва дар видео лайк гузоред ва инчунин дар канали Шараф Медиа обуна шавед ва дӯстони худро даъват намоед. барои дастгирии ҳаматон ташаккур зиёд ба шумо тамошои бифароғат хоҳонам. Башак Парлак ҳунарманди машҳуре ки моро бисёртар бо тахаллуси Эсин ки дар силсила филми Шевкади Римдер яъне Шавкати Мурғпарвар нақшофарӣ кардааст мешиносем. Башак Парлак 3 ноябри соли 1989 дар шаҳри Текиртаки Туркия дар оилаи муҳоҷирон ба дунё омадааст. падараш аз Булғония ва модараш бошад аз Юнон аст. Башак Парлак ҳаёти кӯдакиашро дар шаҳри Тегирдак гузаронидааст. ӯ мактаби миёнаи Неми Кемалро хатм кардааст. барои ҳунарманд шуданаш оилааш ӯро дастгирӣ мекарданд. ӯ мегӯяд падарам маро роҳнамоӣ мекард ва ман дар агентӣ сабти ном шудам. дар синни 12-13 солагиам ман аввалин маротиба қадам ба олами синемо гузоштам ва ман он вақт дар синфи дуюми мактаби миёна мехондам. як силсила филми телевизионӣ буд бо номи Залим. ман барои ба наворгирии силсилафилм ба шаҳри Кайселӣ рафтанро сар кардам. оилам маро аз аввал дастгирӣ мекард. аз синни 12-солагӣ дар силсилафилмҳо нақшофарӣ кардан барои ӯ бисёр душвор буд. Башак Парлак баъди хатми мактаб ӯ ба донишгоҳи Малтепе дар факултати муносибатҳои байналмилалӣ ва Иттиҳоди Аврупо дохил мешавад. дар вақтҳои холигиаш Башак Парлак ба тамошои футбол машғул аст ва мухлиси дастаи футболи Галатасарой мебошад. ӯ сайёҳат карданро хеле дӯст медорад ва ба бисёр шаҳрҳо ба монанди Дубай, Париж, Прага, Лондон ва Амстердам сафар кардааст. Башак Парлак бо Сезгин Юлмаз муносибати ошиқона доштанд, вале дери нагузашта ин муносибат ба охир расид. баъд аз он Башак Парлак бо Чанер Карамакоглу муносибат пайдо кард. онҳо тӯли 2 сол вомехӯрданд, вале ин муносибат ҳам ба охир расид ва онҳо аз ҳамдигар ҷудо шуданд. ӯ боз бо як актёри турк бо номи Алп Наврӯз вомехӯрд, вале бадбахтона ин муносибат ҳам дери давом накард. айни ҳол бошад ӯ бо Бедир Осузлу муносибати ошиқона дорад. филмҳо ва силсилафилмҳое ки Башак Парлак нақшофарӣ кардааст.